меҳрубон Тураев, барномасози ҷавони тоҷик 6 имтиҳонро пушти сар кард ва расман барои кор ба ширкати Google, бузургтарин торнамои ҷустуҷӯии интернет пазируфта шуд. ба ин ҷавони тоҷик Google ҳанӯз 4 соли қабл пас аз ғолибияти ӯ дар як озмуни ҷаҳонии барномасозон таваҷҷӯҳ карда буд. Компанияи калон ҳар якташ стажировка мегузаронад тобистон ва зимистон ва ман ҳам падават кардам ба стажировкаи Google. Лекин онҳо диданд ки ман соли оянда донишгоҳро тамом мекунам. Фикр карданд ки ман метавонам кор кунам. Барои ҳамин аз тани стажировка онҳо ба ман кор предлагат карданд. меҳрубон дастпарвари литсеи интернати Тоҷикистону Русия ба номи Хотампеве ва Донишгоҳи миллии фановариҳои иттилоотии Санкт-Петербурги Русия сар аз моҳи ноябр барои кор дар ширкати Google озими Лондон мешавад. меҳрубон ки дар озмунҳои зиёди ҷаҳонӣ ширкат карда, дар ин чанд соли ахир ҳамчунин дар ширкатҳои бонуфузе чун Яндексу, Амазон ва ВКонтакте таҷрибаомӯзӣ кардааст, мегӯяд санҷишу солҳо дар ширкати Google барояш мушкил набуд. 6 та интервю буд, 5 таш масъалаҳои программирование ки мо ҳами вақти олимпиадода кор мекардем ва яктаи дигараш буд ки мегӯянд систем дизайн. Бояд якта системаи калонро барои бисёр одамое ки истифода мебаранд системаро проектировать кунӣ ки ӯ система безопасно кор кунад, мисол одам бисёртар шава, нагрузкаро выдерживать кунад. ҳоло ин барномасози тоҷик интизори дарёфти раводиди кории худ барои сафар ба Лондон аст. дарёфти чунин виза барои шаҳрвандони хориҷӣ осон нест. аммо меҳрубон мегӯяд ширкатҳои бузурге чун Google дар кишварҳои хориҷ барои гирифтани раводид квота ё имтиёз доранд. барои шурӯи кор дар ширкати Google меҳрубон 1 моҳ фурсат дорад ва ҳоло ки дар Тоҷикистон аст ба шогирдони мактаби хатмкардаи худ дарси барномасозӣ медиҳад. ба бовари ӯ барои тарбияи кадре ки дар бозори ҷаҳонии кор харидори худро пайдо мекунад, мактабҳо бояд на ба зоҳиру либос, балки фақат ба дониш таваҷҷӯҳ кунанд. ӯ дар ин зимн аз мактаби Хотампеве мисол меорад ки ба таъкидаш дари муваффақиятҳоро ба рӯи ӯ боз кард. барои зур шудан дар як чӣ ту бояд фақат ҳамон чиза хонӣ. Ин мисол вақте ки ту топ 10-и дунёда даромади 10% дунёда ту метавонӣ ҳам литератураро хонӣ, ҳам географияро хонӣ. Ин чиз қин нест. барномасози ҷавони тоҷик ва корманди расмии Google бовар дорад ки ҳар кас метавонад мисли ӯ ба ширкатҳои маъруфу бузурги ҷаҳонӣ роҳ ёбад ва ба орзуву нақшаҳои худ бирасад. фақат барои ин, ба гуфтаи меҳрубон, доштани шавқу талош барои илмомӯзӣ ва омӯзгори хуб муҳим аст. ӯ аз чандин ҷавони тоҷик мисол меорад ки дар ширкатҳои бонуфузе мисли Amazon ва Яндексу Huawei кор мекунанд. Зарангези Наврӯзшоҳ, Шодмони Ятим, Озодии Душанбе.